дар муассисаи давлатии усулхонаи миллии тоҷикистон намоиш зери унвони ҳунари пайкарасозӣ аз фонди усулхонаи миллӣ ифтитоҳ гардид. дар намоиш зиёда аз 50 адад пайкара ва нимпайкараҳои офаридаи ҳунармандони шинохтаи тоҷик ва ҷаҳон ба тамошо бароварда шуданд. пайкара ва нимпайкараҳои дар намоиш пешниҳод гардида фарогири мавзӯъҳои гуногун аз қабили дӯстӣ, ҷавонӣ, донишҷӯӣ ва илмомӯзӣ мебошанд. инчунин асарҳои духтари мактабхон, суғдиён, муаллима, орзу, чӯпон, низомиёни савора, суруди кӯҳҳо, бинокорзан, шоир Басир Расо, Боқӣ Раҳимзода ва дигарон пешниҳоди тамошобинон гардонида шуданд. муаллифон асарҳои хешро бо истифода аз гаҷ, сафол, чӯб, чӯян, санги хоро, навъҳои гуногуни гил ва дигар навъҳои сангу физил офариданд. ҳадаф аз баргузор намудани намоиш инъикос намудани ҳунари пайкара ва нимпайкарасозӣ мебошад ки ба воситаи ин ҳунарҳо ҳодисаҳои таърихӣ, кору пайкор, чеҳраҳои шинохта, орзуи омол ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти мардуми тоҷик инъикос ёфтаанд. намоиши пайкара ва нимпайкараҳо аз фонди осорхонаи миллӣ то рӯзи 1 марти соли ҷорӣ идома ёфта, хоҳишмандон метавонанд аз он дидан намоянд.